Мугамборо нагуфтӣ, меган Мугамбо қатимо набаду гурӯҳи арабшон нест, бародаро. Худаш Алишер Медиа гуфтанӣ студия дора, камера мекунад туёра. Ба кори худаш шора. Девона? Неки рост биё, ман ҳамира набинам ки я маслиҳат. Касера салом дод, он девона. Касера салом дод, он девона. Шиша чатам хам. Бачаҳо, ҳамата салом. Салом, дӯстони азиз. Хостум ки ҳам якду бародар якду савол додан дар комментария, саволҳои аморо ҷавоб бутам. Ман як барнома кардам барои гурӯҳи Арабшо. Дар инҷа нависанд ки Мугамборо нагуфтӣ, акай Фахриддина нагуфтӣ. Мақсад Фахриддин дар худи клуби бостонӣ, намедонам, хушдилон боша, чӯҷаи зарин боша, ки андале боша, маҳфили зарифона ҳамхелида кадом мактабеда, кадом донишкадаеда, намедонам, ҳамун тайёрӣ ба ҳамоай боша, камтарак наворша рафти корш ба ман равон мекунам, ман мемонам нешумода. Фахриддин дар оҷа бандай. Мақсад Мугамборо нагуфтӣ, меган Мугамбо қатимо набаду гурӯҳи арабшон нест, бародаро. Мугамбо баъде ки ман хизмати модар ватан рафтам, соли 2008 рафтам, 2010 гашта омадам. Омадам ки аллакай гурӯҳи арабшо ҳама зандор, фарзандор, ҳама қафои зиндагӣ ҷамъ мешем, як ҳафтада як бор, як моҳда як бор. Ба ман тасмим гирифтам ки як кинофилмака ба навор бигирам, оғораи ишқа. Баъд иҷода Убайдулло буд, мо қати Убайдулло тӯй мегаштем, вайрам кӯшиш кардем ки ҳофиз шава, вай хеле завқ дошт, талант дошт, ҳофизӣ мекард Убайдулло. Як ҷое будем, бигем, дар хонаи вай, наздики хонаи мода буд, бо як ҷое бисёр тӯю маъракаҳо мегаштем. Қати ма имино, қати ма мегаштам, қати гурӯҳи арабшон неу, қати ма. Мақсад айдарони гурӯҳ мо камкам дивижени мекардем, мақсад пул кор мекардем, тӯй мегаштем, хурсандиёда мерафтем. Ба мо Убайдуллоро бисёр ҷо мебурдум. Оҳиста оҳиста Убайдулло ҳам ҳофиз шид. Ба қати Убайдулло масъала кардем ки биём кинофилма мегирем. Баъд деҳаи Сантода рафтем, хонаи мо ба навор гирифтем кинофилма. Ана он вақта ба ман Мугамборо шинохтум, соли 2010 ҳамсинфи Убайдуллои Садлоай Мугамбо. Ва омадаку ҳамун тоқие ки дар сари Мугамбо, ҳам клипҳои пештараро бинед, ман қати Убайдулло ой духтари кангиртӣ мерай ба лаби ҷӯй гуфта Убайдулло мехондам, бозӣ мекардам, тоқи дар сари май. Мо як сумка доштем, ҳамун тоқию ҷомаву ҷелакмон ҳамаш дар ҳам дари сумка монда. Ба мақсад ма дар сари ҳамону Мугамбо гурӯҳи арабшон нест, мақсад бигем шогирди ма, як мо ба устоди роли нашидаем. Мақсад ки қати ма дар ҳамин кино бозӣ кард, баъд Мугамбо шид. Мугамбо гурӯҳи арабшон нест. Бисёр нависанд ки Мугамборо нагуфтӣ, ака Мугамборо нагуфтӣ. Ина Мугамборо гуфтам, Мугамбо гурӯҳи арабшон нест. Ма ин барнома барои гурӯҳи арабшон буд. Чӣ хеле гуфтам, Саъдӣ дар футбол айҳозӣ, Санаталло дар банк айдани мамин, Фахриддин айдим эҷодиёташ ки дар мактабу донишҷӯҳову донишкадаҳо кор ва фаъолият мекунанд. Мугамбо дар давлати Урусай, Гиргалӣ дар Ваҳдатай, дар хонашон. Гиргалира кораш тӯю маъракаҳо меравад, кино вай тӯёро снимат мекунад. Мақсад худаш Алишер Медиа гуфтанӣ студия дора, камера мекунад тӯёро. Мақсад гирду гӯшаи мо да ҳамин бародарон, як ҳофизо дигарро худшон қатиям. Ман дар бораи актёрош гап задам. Боқӣ сарбаланду хонобод бошен, зинда бошен. Ина ҷавоби гапи шумо, бародарон. Тансад хонобод бошен ва нагуфтан монад ки мо бародарем, нону намахӯрем. Чита чита курнамакаш наброя нарава, иншолло ки мо якҷоя то вақте ки ҳастем кор мекунем, фаъолият мекунем баҳри хушҳолии шумо, баҳри хурсандии шумо. Сарбаланду хонобод бошед.